аз қади мардуми шарифи Тоҷикистон ба намуди гӯштингирӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекарданд. Ҳамин аст ки дар арафаи ҷашнҳои миллӣ чорабиниҳои паҳлавонӣ сурат гирифта, дӯстдорони зиёди ин риштаи варзишро ба ҳам меорад. Дар ин замина бо иштироки паҳлавонони шинохтаи мамлакат дар ҷамоати диҳоти Кангурти ноҳияи Тимур-Малик мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор шуд. бахшида ба эълон гардидани солҳои 2019-2021 соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ба хотири оммавӣ гардонидани варзишҳои суннатӣ дар кишвар пайваста чорабиниҳои гуногуни варзишӣ роҳандозӣ мегардад. ин аввал дар деҳаи Кангурти ноҳияи Темур-Малики вилояти Хатлон мусобиқаи гӯштини миллӣ гӯштингирӣ беҳтарин паҳлавононро аз манотиқи гуногуни кишвар ва аз ҷумҳурӣ ба мо дӯсту ҳамсоя Ӯзбекистон ба ҳам овард. Мусобиқаи мазкур дар ҳузури беш аз 30 000 мухлис тӯли 8 соат идома намуд. пеш аз оғози чорабинӣ аз ҷониби кумитаи тадорукот ба қаҳрамони Осиё миёни ҷавонон ҷонвари зебо асп тақдим гардид. Инчунин мураббиёни шинохтаи кишвар низ бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. дар баробари тӯҳфаҳои моливу пулӣ паҳлавонон барои ба даст овардани 2 шоҳҷоиза автомашинаи сабукрав миёни ҳам рақобати шадид намуданд. барои шоҳҷоизаи аввал 2 паҳлавони шинохтаи қораи Осиё Шакармаҳмад Мирмаҳмадов аз Тоҷикистон ва Муҳсин Паҳлавон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон нерӯсанҷӣ намуданд. рақобати варзишгарон беш аз 1 соат идома намуд. агарчи рақобати паҳлавонон хеле тезу тунд сурат гирифта бошад ҳам мусовӣ хотима ёфт. дар қатори мардон иштироки духтарон ба мусобиқаи мазкур ҳусни дигар бахшид. махсусан Шоҳида Қаландаров аз ноҳияи Восе бар кулли рақибони худ ки писарон буданд дастболо гардид. барои шоҳҷоизаи дуюм 2 паҳлавони шинохта Самиаллоҳ аз ноҳияи Темур-Малик ва Мақсад аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба ҳам омаданд. пас аз рақобати тӯлонӣ Самиаллоҳ ба рақиби худ зафар ёфта барандаи шоҳҷоизаи дуюм гардид. мақсади асосии баргузории чунин чорабиниҳо оммавигардонии варзиш, тарғибу ташвиқи варзишҳои суннатӣ ва барои дарёфти чеҳраҳои нав мебошад.